саломи дуруд барои подписчикони гиромӣ. Ана имрӯз дар плантатсия худмон қарор дорем. Кӯчатои мо уже нардшона задагианд. Шохчаҳо уже тайёр шудагианд. Уже 3-4 сантиметр қад доранд. Шохчаҳошон яъне ки нардшон. Акнун як агротехника дорам. яъне ки агротехника баъди ками шохчаҳо мебуроянд. Як агротехникае зарур ҳастай ки ҳозир мо ба шумо ёд метем. барои ин мода анамхе ара дар кор мешавад. хай касе ки мақсад хеле ки тайёр мекунад че маҷбурӣ нест. касе ки метонад дига хел карда тонанд ба зур. мода амхе арача тайёр кардем барои шохша задан. ҳамин шохе ки бо байнаш дута ки шох дорад, анамонро бояд мо занем, чтобы ҳамин қад бо боло даравад. барои ин мо як арача тайёр кардем. ин танае ки ҳозир чӯбе ки шумо дидестен сабукай. анам чие ме мақсад як савол айда барои клиентҳо. ин чие? як бора ҷавобша мегем. ин павлония бародаро. худаш танаи павлония технически срез шудагай. ин сабукакай, сабукак. барои чи ин истифода бурдесем? барое ки вазбин нашавад. агар ки мо чӯби ки хеле ай сафеддор ё дига чи арчай дига чи чормағзай бигирем, ӯ вазбини бад мешавад, ара кардан хеле қиён мешавад. ӯз барои шумо тарзи акнун агротехникаро як мефаҳмонем. ҳамин чихе ки дидестен айҷода шохчаҳош ҳастай. шохчаҳошам гирифтан ба осонай. анам хе мебарен ина. анам хе мекунем мешикана. димш мебин. хе мезанем мебардорад. танашта ягон заҳм намеовад. мебарем оста мезанем мепара. тамомай. барои ҳамин модами ара дар корай. барои ми чӯша задан шохчаҳоша баъде ки нардоша мезанем асосан қувваташа боло ба метиҳад. баъде ки боло ки дод мо ба қад метиҳад бародаро. баъд дуюм чизиш барои чи ара кардем? арара мани шоха. шох ки диден анамхе араш мекунем. меғалта бародаро. дидем мо камтар чӣ кардем? мондемш хай бигирем ҳам мешавад. зиёдтия инҷада кунш бурем. бародаро танашта тамоман заҳм наёфт. ҳамин куни ҳамин чӣ мегам шохш задем. акнун қувватша боло метиҳад. димша мезанем бародаро. ҳозир димша мезанем. тамомай бародаро. ду шоха задем бародаро. ду шохам авҷ дора. ино шам бромдесаяна. акнун авҷиша қувватша боло метиҳад. болода чанд дона мондагай? хеле зиёд. болода чӣ мондагай? нарчош мондагай. ошам ҳозир мегирем як дуташа. охе мебаремшон. камтар неудобно шудестай. та як даста камера димишта чие? задем ғалтид. куҷо ғалтид? хай меёфта натонистем. ҳозир бояд дигаша мезанем. шумода нишон метем. ана инша бизанем. бародаро. ана ин чизаша задем бародар. ино шох мешаванд. шох шуда меравад. агар назанед шох мезанад. барои ҳамин вақтша мезанед анами чизора. баъд танада метиҳад. қувваша танада метиҳад. бо қадда метиҳад бародаро. ана ҳамин информатсия агротехникаи баҳорӣ бародаро. барам бо ма инҷада бо якта мани на ай тагшам мебурем. дидем
Анамира мы бояд занем бародаро. Шикаст тамом бума инҷада. Куваша Канада метя. Дальше бу чида метя. Қадда метя бародаро. Инҷада будай бума инҷада будай бародаро. Задемшон тамомай бародар. Касе ки да қаламча дар кораи бародаро ҳастай успет кунем бародаро. Ахири сезонай стаканчикашам ҳастай камтар. Касе ки дар кораи успет кунем бародаро.